Имрӯз 21 май аст ва чун ҳамеша дар ҳамин соат барномаи Ахбори Озодиро пешниҳоди шумо мекунем. Салом дӯстони азиз. Дар 15 дақиқаи наздик ин ва дигар мавзӯъҳоро дорем. Беш аз 2000 ҷабрдида ва 6 миллиард рубл хисороти молӣ. Раиси Кумитаи тафтишоти Русия арқоми нав вобаста ба ҳамла ба толори консертии Крокусро эълон кард. То кунун 19 нафар дастгир шуданд. Дар парванда 2307 нафар ба ҳайси ҷабрдида сабт шуданд. Чашм барои харидор. Тоҷирони бозорҳои наздимарзии Тоҷикистону Қирғизистон мегӯянд, бо кушода шудани марзҳо савдои сардшудаи онҳо беҳбуд наёфтааст. Давраи пеш ки ҳама ҳамин Тоҷикистону Қирғизистон нағз будем, меомаданд. Ко баъд аз ки гапу корҳо бисёр шуд, намегузаранд олӣ. Ва бо ҷелаку тоқӣ ҷалби имомхатибон ба мусобиқаҳои варзишӣ дар вилояти Хатлон. Ба гуфтаи мақомот, аз ин рӯ мехоҳанд пеши ифротишавии ҷавононро бигиранд. Александр Бастрикин, раиси Кумитаи тафтишотии Русия, ки аз мансабдорони муҳоҷирситез дониста мешавад, бо таъкид ба ҳуввият ва тоҷик будани гумонбарони ҳамлаи маргбор ба Крокус гуфт, қарор аст ба зудӣ парвандаи онҳо ба додгоҳ фиристода шавад. Ӯ ҳангоми суханронӣ дар як ҳамоиш дар шаҳри Санкт-Петербург дар рӯзи 20 май афзуд, ки то кунун дар робита ба ҳамла ба Крокус 19 нафар дастгир шудаанд. Теракт совершили таджики. Таджик, мигрант. Ҳамлаи террористиро тоҷикон, муҳоҷирон анҷом доданд. Мо бо ҳамкоронамон аз Вазорати корҳои дохилӣ ва хадамоти амнияти федералӣ зуд амал карда 4 нафарро дастгир кардем. То кунун 19 нафар дастгир шуданд. Дар парванда 2307 нафар ба ҳайси ҷабрдида сабт шуданд. 2000 шоҳидро пурсидем. Парвандаи ҷиноӣ 500 ҷилд аст. Парванда ба зуддӣ ба додгоҳ фиристода мешавад. Будет направлено в суд. Дар натиҷаи ҳамла ба толори консертии Крокус бештар аз 140 нафар кушта ва садҳо тани дигар ҷароҳат бардоштанд. Шеваи бераҳмонаи боздошт ва ҳатто буридани гӯши яке аз муттаҳамон ба ҷиноят шубҳаву гумонҳои зиёдеро дар бораи ҷиноят ва даст доштани тоҷикон дар он барангехт. Мақомоти Русия мегӯянд, омилони ҳамла пайравони шохаи Хуросони Доиш ҳастанд. Ҳамла ба Крокус ҷомеаи Тоҷикистонро ҳам такон дод ва сабаб шуд Русия қонунҳои муҳоҷиратро сахттар кунад ва даҳҳо ҳазор муҳоҷири тоҷикро рондаву ҳазорҳо нафари дигарро ба қаламраваш роҳ надиҳад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Тоҷирони бозорҳои наздимарзии Тоҷикистону Қирғизистон интизори харидорони ҳамсоя кишвар ҳастанд. Онҳо мегӯянд, ки бо гузашти 2 моҳ аз боз шудани марз боре ҳам мизоҷҳои қирғизтаборро надиданд. Ҳамчунин дар бозори қирғизтаборон низ харидорони тоҷик мушоҳида намешуданд. Пеш аз муноқишаҳо вобаста шудани марз вазъ комилан дигар будааст. Фарзон Муҳаммадӣ аз бозорҳои камхаридори минтақаҳои марзӣ гузориш медиҳад. Бозори Чоркӯҳи шаҳри Исфара ҳафтае як маротиба доир мешавад, вале мисли пешиҳо ҷӯшу хуруш надорад. Тоҷирон умедвор буданд, ки баъди боз шудани марзи Тоҷикистону Қирғизистон тиҷорат байни ду тараф авҷ мегирад, вале ҳанӯз онро эҳсос накардаанд. Давраи пеш ки ҳама ҳамин Тоҷикистону Қирғизистон нағз будем, меомаданд. Ко баъд аз ки гапу корҳо бисёр шуд, намегузаранд олӣ. Ҳозир қарор бурам, нигоҳ олӣ нагузаштиянд. Деҳаи Чоркӯҳ наздиктарин деҳа ба Қирғизистон аст. Шаҳри Исфара бо вилояти Боткан марзи муштарак дорад ва табодули мол то баста шудани сарҳад бисёр назаррас буд. Гуруҷ меовардаҳо, гуруҷои боб овара мефурӯхт. Арзон 10 сум, 12 сум гуруҷои боб медод. Бо вуҷуди ҳамсояи рӯбарӯ будани деҳаҳои Борбордуки Қирғизистон ва Хистеварзи Тоҷикистон, бозори онҳо низ камодаму камхаридор аст. Тоҷирони бозори Хистеварз мегӯянд, ки байни деҳаҳои марзӣ нақлиёт мегашт ва кору омадурафти тоҷиронро осон мекард. Ҳар рӯз курткача медохтам, рӯз ба шаб буду мефурӯхтем. Автобусо мана мехе буд, ҳамаш одамои зӯр буд, шофироям овар ҳами арқао медошт. Мо 4 кас, 5 кас, 6 кас мерафтем. Ҳама мо боромо авшонда бихчома меомдем. Ҳозир охе коро нест. Вазъ дар дигар сӯи марз ҳам чунин аст. Дар бозори қирғизтаборони Арқа харидорони тоҷик мушоҳида намешаванд. Ҳарчанд бозор дар канори шоҳроҳи Хуҷанд Исфара қарор дорад. Ба гуфтаи бархе аз сокинону тоҷирон, дур будани гузаргоҳҳо ва талаботи сахти гузар аз онҳо ба рафту омади шаҳрвандон монеа эҷод кардааст. Ба гуфтаи онҳо, 5 сол пеш аҳвол чунин набуд ва мардум умедворанд вазъ беҳтар мешавад. Ҳозир бо рафту омада иншоалло сар мекунем. Баҳо омада айни моя мегирам, мо рафта айни баҳои мегирем. Худо хоҳад иншоалло байни дӯстӣ изофа шудан мегирад. Баҳо мо баҳо хоҳиш мекунем, ки бе вай омада даромада ягон ваяш нест. Муноқиша инти гапҳо ягон байни кинию кудира нест. Рафту омад шавад нағзи, якдигар фаҳмӣ шавад, дӯстӣ шавад нағзи, зиндагӣ пеш мебурад. То мана тинҷӣ, ором, ҳама ҷо нағз. Вазирони нақлиёти Тоҷикистону Қирғизистон ҳафтае пеш мавзӯи аз сар гирифтани ҳаракати автобусҳо дар хатсайрҳои Хуҷанд-Ош, Хуҷанд-Боткан ва Исфара-Ботканро баррасӣ кардаанд. Дар дидори мақомоти ду кишвар пешниҳод шудааст, ки кор дар қитъаи роҳи оҳани Спитамен Истиқлол Спитамен дар вилояти Суғд барои ҳамлу нақли коло аз Қирғизистон аз сар гирифта шавад. Бо ин вуҷуд мақомоти Суғд мегӯянд, боз шудани марз сатҳи табодули молро даҳҳо баробар боло бурдааст. Дар 4 моҳи соли 2025 дар асоси маълумотҳои хадамоти гумруки вилоят ҳаҷми гардиши савдои байни вилояти Суғд ва Ҷумҳурии Қирғизистон ба 2,4 миллион доллар баробар гаштааст, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 28,3 маротиба зиёд мебошад. Аз он ҷумла маҳсулотҳои содиротшаванда дар ҳаҷми 917 ҳазор доллар, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 539,5 баробар зиёд шудааст, ва маҳсулотҳои воридотӣ бошад 1,4 миллион долларро ташкил кардааст, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 17,7 баробар зиёд мебошад. Аз он ҷумла ҳаҷми гардиши савдои минтақаҳое ки дар байни марз назди минтақаҳое ки назди сарҳадӣ мебошанд, ҳаҷми гардиши савдои онҳо аз 6,1 сар карда то 26,5% нисбати ҳамин давраи соли гузашта зиёд гаштааст. 2 моҳ пеш Тоҷикистон ва Қирғизистон пас аз баҳсҳои тӯлонӣ созиши марзиро имзо карданд. Марзи Тоҷикистону Қирғизистон 1000 километр аст ва то моҳи март бисёре аз қитъаҳо баҳсӣ ба ҳисоб мерафтанд. Борҳо дар нуқтаҳои баҳсӣ ҷанҷол сар зада, боиси кушта ва захмӣ шудани даҳҳо низомӣ ва сокинони маҳаллии ду кишвар шуда буд. Мақомоти қирғизу тоҷик гуфтанд, ки имзои созишномаи марзӣ ба ин баҳсҳо хотима дод ва дигар зиндагии сокинони назди марз беҳтару беҳтар хоҳад шуд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ аз минтақаҳои наздимарзии Тоҷикистону Қирғизистон. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред ва меравем ба ҷануби Тоҷикистон. Дар Фархор мақомот барои мубориза бо ифротгароӣ ба суроғи муллоҳо ва имомхатибон рафтаанд, чун эътимоди мардум ба онҳо зиёд аст. Худи ин рӯҳониён ҳам мегӯянд, талош доранд дар ин кор пешсаф бошанд ва дар мусобиқаҳои варзишӣ ҳам бо ҷелаку тоқӣ фаъолона ширкат меварзанд. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ҳамин бора гузориш медиҳад. Дар ин ҷо мардуми ноҳияи Восеъ барои мусобиқаи давидану дучархаронӣ омадаанд. Чунин мусобиқотро ҳар сол дар моҳи май дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баргузор мекунанд. Ин даванда имомхатиби масҷиди ҷомеи деҳаи Кадучӣ аст. Дар ин дав ӯ бо муовина ширкат кард. Дар миёни имомхатибон ҷои аввалро соҳиб шудааст. Дави миллӣ ки тӯли 15 сол шуд фаъолият дорад, мо ҳамчун имомхатиби масҷиди ҷомеъ бо муовинам дар ҳамин дав иштирок кардем. Аз ҷамоати бобошоён деҳаи Кадучӣ дар ҳамин дав ҷои аввал аз муллоҳо гирифтем. Барои саломатӣ, тандурустӣ бисёр варзиш чизи хуб аст. 3 сол мешавад, ки рӯҳониён дар Восеъ барои таблиғи варзиш дар сафи пешанд. Ҳоло дастаи футболи ҳулбугро имомхатиби масҷиди марказӣ раҳбарӣ мекунад. Инчунин дигар имомхатибон мусобиқаҳои хурди футболро дар деҳот ташкил кардаанд. Раиси ноҳия гуфт, ки раҳбарии ҳар дастаро имомхатибон бар ӯҳда хоҳанд дошт. Ӯ гуфт, аз ин роҳ мехоҳанд пеши ифротишавии ҷавононро гиранд. Футбол бар зидди терроризму экстремизм дар ҳамин мавзӯъ дар ҷамоати деҳоти Гулистон аллакай футболи байни деҳаҳоро мондем, ки ҳар як командаи футбол дар рост ҳам раиси маҳалла, ҳам имомхатиб, ҳам директори мактаб. Ноҳияи Восеъ аз назари аҳолӣ ва масоҳат калонтарин ноҳияи минтақаи Кӯлоб аст. Дар мусобиқоти даву дучархаронӣ 5000 сокинаш ширкат кардааст. Бештари ғолибон дар ин чорабинӣ ҷавонон будаанд. Табақае ки мақомоти Тоҷикистон аз афзоиши ифротгароии исломӣ дар байни онҳо бисёр нигаронанд. Гузориши баъдии мо аз Қазоқистон аст, ки нархи хона дар он ҷо бо суръати рекордӣ боло меравад, махсусан дар шаҳрҳои калоне чун Алмато ва Остона. Таҳлилгарон мегӯянд, болоравии беисти нархҳо орзуи сокинони оддиро, ки мехоҳанд соҳиби хонаи худ шаванд, дастнорас кардааст. Тафсилоти гузориши Настоящее Время-ро дар ин бора ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ пешниҳоди шумо мекунад. Телеграм-канали Датаҳаб навиштааст, аз оғози соли равон нархи хона дар биноҳои навсохти Алмато тақрибан 8% боло рафтааст. Дар Остона ин рақам камтар, ба беш аз 4% баробар будааст. Онҳое ки талош доранд то ҳадди ақал қисме аз пулро барои пешпардохт ҷамъ оранд, мегӯянд аз имкони расидан ба орзуи худ ҳарчи дуртар мешаванд. Ҷамъ кардан номумкин аст. Ман 250 ҳазор танга маош мегирам, вале ин намерасад. Бояд миллион кор кард, то тамоми хароҷот бароварда шавад ва боз миқдоре дар дастат монад. Агар камтар бошад, албатта мушкил аст. Агар ин хел нигарӣ, албатта нархи хона боло меравад. Пули мардум ба ин намерасад. Вале агар кори хубтар бошад ва як одам дар оила кор кунад, фикр мекунам 700-800 ҳазор кофӣ аст. Ба ҳисоби миёна нархи хонаи дуҳуҷрагӣ аз 20 миллион танга сар мешавад. Барои пешпардохт тақрибан 20-30% маблағ лозим аст. Вале агар маоши ту 250-300 ҳазор аст, чӣ тавр барои пешпардохт мешавад пул ҷамъ овард? Оилаҳои ҷавон барои 25 сол ипотека мегиранд, албатта бо нархи гарон. Ҷавонон дигар ягон роҳе барои харидани хона надоранд. Аз болоравии беназми нархҳо дар парлумон ҳам нигаронӣ карданд. Вакили қазоқ Бахтиҷон Бозорбек гуфт, беш аз 20 сол аст ба бинокорон дар ин кишвар имтиёз пешниҳод шудааст. Бо ҳадафи коҳиши нархи хона онҳо аз пардохти андоз аз арзиши иловагӣ озод шудаанд. Вале дар ниҳоят ширкатҳои сохтмонӣ на танҳо натавонистанд нархҳоро поин нигаҳ доранд, балки онро 21 баробар боло бурдаанд. Зоҳиран талоши ниҳодҳои давлатӣ барои сокинони оддии Қазоқистон бенатиҷа монд. Ҳукумат аз соли 2001 ҳимояву пуштибонӣ мекард ва мутаваҷҷеҳ нашуд, ки чӣ тавр ба лобисозӣ ба фоидаи ширкатҳои сохтмонӣ сар кардааст. Аксари бинокорон дар ин давра бо истифода аз ин ки аз молиёт аз арзиши иловагӣ озод буданд, ба феҳрасти Форбс шомил шуданд. Баъзеҳо дороиҳои худро ба хориҷа бурданд, барои бархе дигар имтиёзот кофӣ набуд, ки ба фиреби харидорон даст заданд. Серик Ҷумангарин, муовини сарвазири Қазоқистон, ин иштибоҳро эътироф кард ва гуфт нақша воқеан ҳам ба ҳам зад. Аммо вай пешниҳоди як вакили маҷлисро, ки гуфт ширкатҳои бинокор бояд водор карда шаванд, ки пули аз ҳисоби озодии андоз ба даст овардаро ба буҷа баргардонанд, рад кард. Ҷумангарин гуфт озод кардани соҳибкорон аз андоз тасмими худи мансабдорон буд. Тиҷорат ҳамин аст. Ҳама чӣ аз он вобаста аст, ки давлат чӣ имтиёз медиҳад. Ширкатҳои сохтмоние ки аз андоз озод буданд, дар ниҳоят 2 ё 3 баробар даромад мегиранд. Ва мо тартиби нархгузорӣ барои як метри мукаабро намебинем. Чунин маълумот дар дастрасии озод нест. Дар ҳукумат изҳор доштанд, ки сар аз соли 2026 аз шевае кор хоҳанд гирифт, ки имкон медиҳад нархи хона танзим шавад, вале ҷузъиёти онро ошкор накарданд. То он замон болоравии нархҳо идома хоҳад кард. Дӯстони меҳрубон, 15 дақиқа ки дар ихтиёр доштем ба поён расид. Ташаккур, ки то ин сонияҳои барнома моро тамошо кардед. Хабарҳои нав бо аксу видео дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Ютубу Тикток нашр мешаванд. Агар шумо нишоҳиди ҳодисае шудед ва аксу навор доред, лутфан ба мо фиристед, миннатдор мешавем. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.